Салом алейкум, бародаро, касоне ки хосте ба бобои Абдураҳмон дасти кӯмаки худро бирасонед. Ина мо, бародаро, инмиҷа картара мемонем: 937 66 17 66, Душанбе Сити. Ки кӯмак кунед ба бобои Абдураҳмон, инҷа номерора мемонем: 937 66 17 66, Душанбе Сити. Чанд сум ҷамъ шидай, суми ҷамъшидагӣ бобои Абдураҳмона дар ҳамин хоҷагиш сарф мекунем, мебарем, чашмоша муолиҷа мекунем. Чашмои бобои Абдураҳмон ба куллӣ нобино ҳай, ба куллӣ намебинад, бародаро. Чашмош ки соз шид, иншаалло, ба амри Расули Аллоҳ, ба хости Аллоҳ, мегирем бобои Абдураҳмона, ҳаҷ мебарем, мегирем, ҳаҷ мебарем. Ай пеш фасли сармо омадестай, ангиштш мехарем, ҳезимш мехарем. Бо да ҳамин ин акай Наби ҳамсояшай, ба шоҳидии ҳами акай Набиё, ҳадда ҳамсояш ҳама мақсад огоҳанд, ҳама медонанд. Иншааллоҳ, фақат дар худаш мегирем, сарфш мекунем, бародаро. Инҷа боя бори дига картара гам мезанем: Душанбе Сити, 937 66 17 66. Кадоме ки кӯмаки худро мехоҳед ба бобои Абдураҳмон кӯмак кунед, марҳамат, дар инми карта метавонед ки кӯмаки худро бирасонед. Зиндаву сарбаланд бошед. Бобои Абдураҳмон, чӣ гуфтанӣ барои бинандагон? Раҳмат калом. Ҳама ту зинда бошед, бобои Абдураҳмон ҳаматона раҳмат мегӯяд. Раҳмат. Ака Наби, ягон гуфтанӣ дорӣ? Ай, гуфтанӣ ҳами мегӯм, ки ҳай ҳами Абдураҳмона касе ки ёрдам кунад, ҳами гапҳо худи бо гуфтӣ, ана пуле ки ҷамъ мешавад, бо худи дина, мисол, ягон одаме бо фикр накунад, ки ихел мерам, ухел мерам, бо ҳами яхеле, мисол, субоча метиҳад, мисол, мардумда. Ана ҳай бо ҳамин як, мисол, сабукӣ барм мешавад. Бо мумкин ки аз ҳисоби бобои Абдураҳмон бо ягон бо дармонда, бо ягон одами кӯмак кунем. Бо мумкин бо и кӯмак кунад. Иншаалло, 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 ки кӯмаки худро мерасонем, бобои Абдураҳмонам мебарем, нишон метем. Чашмош ки муолиҷа шид, муолиҷа мекунем, оператсия биган, оператсия мекунем. Иншаалло, ба хости Аллоҳ, ба ёрдами шумо, бародаро, бобои Абдураҳмонам мегирем, ҳаҷ мебарем, то ин ки бобои Абдураҳмон хушҳол шавад. Барои мо фақат хушҳолии бобои Абдураҳмон ай. Хайр, ба диққати бинандагон ҳазор раҳмат медиҳем. Ҳазор раҳмат, зиндаву сарбаланд бошед. Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Муомилаи ин мардуми ноҳия барои шумо чӣ хелай? Ҳамаш хуб, тез хубам. Ҳамаш хубанд, а? Ҳамаш хубам. Бисёртар кадом шахсиятҳо аз ҳолу авҳоли шумо бохабаранд? Охи, ҳамсоё. Ва нигоҳу бини ҳамсоё. Шумо дар ҳамин умри 72-солаи худ чӣ орзуҳо доред? Охи, чӣ, яъни тинҷӣ боша, оромӣ шава, тинҷӣ шава. Тинҷӣ шава. Дар хуб, барои худ чӣ орзу доред? Охи. دلم تنگه، دلم تنگه، کسی جز تو نمیفهمه که این دنیا برای من بدون تو چه بیرحمه. بگیرم میرم. биё, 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 бобо. Ман нахаб. Майли, намеқапам, намеқапам, бобо. Яда чима меқабам, ҳар бои. Мегире, торар мекунед? О, медонам, буя соат мера, мешинам и тамом, ҳами. Ҳами як сол шид, чихтанакӣ намедонам хунда. Як сол шид, чихтанакӣ намоз хонда наметавонед? Нест, ҳами чихтанакӣ местам, сарам гирд мекарда. Э, Худо, бузургӣ, намозам қабул, гуноҳам бабахшо. Нега мо тинҷӣ мехоҳем, ободӣ мехоҳем. Вақте ки тинҷӣ шава, бобои Абдураҳмон серӣ мешава, вақт хуш мешава. Барои ҳамин, бародаро, мо тарафдори сулҳу суботем.